суҳбату мулоқотҳои тарбиявӣ ҳамчун усули пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар фаъолияти мақомоти милитсия мавқеи устувор дорад. ҳафтаи гузашта бо мақсади таъсир расонидан дар камолоти маънавии ҷавонон вохӯрӣ сардори мақомоти корҳои дохилии вилоят бо ҷавонони шаҳри Конибодом доир гашт. мулоқоти озоду ошкорои навбатии сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд генерал-майёри милитсия Назарзода Қудратулло Бобо бо доираи васеи наврасону ҷавонони шаҳри Конибодом дар маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр доир гашт. дар ин вохӯрии тарбиявӣ раиси шаҳри Конибодом Зафар Давлатзода ва роҳбарияти мақомотҳои таъмини амнияти минтақа низ иштирок доштанд. вохӯрӣ таҳти шиёри экстремизм ва терроризмро маҳкум менамоем бо иқдоми ҷавонон ташкил карда шуд. бедор кардани ҳисси ватандӯстии ҷавонон, хизмати ватан модар, ҳидояти ҷавонон ба амалҳои шоиставу муфид, таваҷҷӯҳ ба илмомӯзиву соҳибкасбӣ, муқовимати оштинопазир ба унсурҳои ҷиноятие ба мисли экстремизму терроризм, одоби оиладорӣ, эҳтироми падару модар, интихоби тарзи ҳаёти солим ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти ҷавонон фарогири мавзӯъҳое буд, ки Назарзода Қудратулло Бобо атрофи он бо ҷавонон суҳбати тарбиявӣ намуд. дар раванди мулоқот роҳбари мақомоти корҳои дохилии вилоят ба ҳозирин аз таҷрибаи ҳаётӣ ва фаъолияти хизматӣ мисолҳои воқеӣ оварда, оқибати кӯтоҳандешӣ ва машғул шудан ба амалҳои номатлуби зидди ҳуқуқиро фаҳмонид. ҷавонон низ фикру андешашонро бобати мавзӯъҳои матраҳ гардида баён дошта, расидан ба қадри осоиштагӣ, саҳм гузоштан дар пешрафту тараққиёти Тоҷикистонро барои худ ва ҳамсолон муқаддас шумориданд. дар хотима якчанд нафар ҷавонони фаъол ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ барои саҳм гузоштан дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим бо сипоснома ва тӯҳфаҳои сардори раёсат қадршиносӣ карда шуданд.